26 август дар идомаи боздири корӣ дар нерӯгоҳи барқии обии Роғун, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раванди корҳо дар майдончаи сохтмонии рақами 5А шинос шуданд. дар майдончаи сохтмонии рақами 5А қубурҳои обкаши шахтаҳои обқабулкунакҳои доимӣ барои агрегатҳои нерӯгоҳ омода карда мешаванд. корҳои асосии омодасозии қубурҳои обпарто барои иншооти муҳими гидроэнергетикии Тоҷикистон, нерӯгоҳи барқии обии Роғунро ҷамъияти саҳомии пӯшидаи заводи таҷрибавии механикии шаҳри Норак ва ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик гидромонтаж иҷро менамоянд. ҳоло дар ин қидаи сохтмонӣ корҳои кафшергариву омодасозии қубурҳо идома доранд. ин қубурҳо дар обқабулкунакҳои агрегатҳои рақами 3 ва рақами 4 истифода мешаванд. қубурҳои мазкур дар шакли нимдавра дар заводи гидромеханикии шаҳри Норак бо истифода аз масолеҳи баландсифат омода гардида ба нерӯгоҳ ворид карда шудаанд. дар майдончаи мазкур мутахассисони заводи таҷрибавию механикии шаҳри Норак ва ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик гидромонтаж васли қубурҳои шахтаи обрасонӣ, турбинаи агрегати рақамҳои 3 ва 4-ро бо суръату сифати баланд ба роҳ мондаанд. вазифаи асосии ин ширкатҳои ватанӣ омодасозӣ ба васли турбинаҳои обрасонии агрегатҳои рақамҳои аз 1 то 6 мебошад. ҳоло корҳо барои таъмини турбинаҳои обрасонии агрегатҳои 4-3 идома доранд. то имрӯз барои турбинаи обрасонии агрегати рақами 3 дар ҳаҷми 1945 тонна оҳанфулӯзоту қубурҳо омода гардида, аз ин 141,5 тонна васл шудааст. омодасозии турбинаҳои обрасонии агрегати 4-ро бошад. ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик гидромонтаж ба зимма дошта то имрӯз ба андозаи 1885 тонна оҳанфулӯзот кафшер карда шудааст. аз ҳаҷми умумӣ 554,5 тонна оҳанфулӯзот васл гардидааст. айни ҳол мо қарор дорем дар қитъаи 5А ҷсп шаҳри Норак дар МБОи Роғун. дар ин ҷо элементҳои оҳанфулӯзоти турбинаи обқабулкунаки рақами 3 корҳои кафшергарӣ ва омодасозӣ ҷараён дорад. дар айни ҳол мо 1445 тонн элементҳои оҳанфулӯзоти турбинаи обқабулкунаки рақами 3-ро омода сохта, аз ҳамин миқдор 145 тоннаш аллакай васл насб шуда, боқимонда дар ҳолати интиқол додан ва васл насбгардӣ аст. бо дар назар гирифтани талабот, мутахассисони ширкатҳои ватанӣ талош доранд қубурҳои мазкурро дар муҳлати муқаррар гардида омода созанд. васлу омодакунии қубурҳои шахтаҳои обрасонӣ, турбинаҳо ва шахтаи обқабулкунакҳои доимии агрегатҳо тибқи нақшаи пешбинӣ гардида ҷараён дорад. теъдоди коргарон дар ин қитъаи сохтмонӣ аз ҳисоби ҷамъияти саҳомии пӯшидаи заводи таҷрибавии механикӣ 90 нафар дар ду баст мебошад. бо таваҷҷӯҳ ба аҳамияти кор дар ин иншооти мураккаби муҳандисӣ, бунёдгузори Роғун, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фаъолияти ҳар бинокор дар ин корзори нангу номусро мояи сарфарозӣ арзёбӣ намуданд. иттилоъ дода шуд ки ҷамъияти саҳомии пӯшидаи заводи таҷрибавии механикӣ таи чанд моҳи охир дастгоҳу таҷҳизоти муосирро харидорӣ карда ҷиҳати босифат анҷом додани корҳои кафшергарӣ шароити мусоид фароҳам овардааст. махсусан аз оғози соли равон ба майдони сохтмон 4 дастгоҳи худкори кафшергарӣ ва магнитӣ харидорӣ шудааст. фаъолияти дастгоҳҳои мазкур назаррас буда барои пешрафти босамари кор мусоидат кардааст. таҷҳизоти замонавӣ насли нави технологияи инноватсионӣ дар ҷаҳон ба шумор меравад. сифати тадбирҳои кафшергарӣ тавассути дастгоҳҳои ултрасадо аз ҷониби мутахассисон санҷида шуда аз тарафи фармоишгар қабул карда мешавад. инчунин кормандони ҷамъияти саҳомии пӯшидаи заводи таҷрибавии механикӣ бо гузашти давраҳои омӯзишии кафшергарӣ аз ҷониби мутахассисони хориҷӣ соҳиби шаҳодатномаи байналмилалӣ гардидаанд. аз ҷониби ширкати мо дар давоми соли ҷорӣ дастгоҳҳои автоматиккунонии кафшергарӣ خریداری و دسترس کرده شد که دوره سرتیفیکاتی بین المللی بوده کار جوشکاران ما رو خیلی آسان نموده است. این چنین از جانب شرکت ما دو تجهیزاتی
магнитии кафшергарӣ низ дастрас карда шудааст ки ҳангоми ҷобаҷо намудани элементҳои шахтаҳои обрасонӣ ба мо кӯмаки хеле зиёд мерасонад. дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон роҳбарияти ҷамъияти саҳомии пӯшидаи заводи таҷрибавии механикии шаҳри норак воридоти хатҳои истеҳсолии муосирро васеъ ба роҳ мондааст. илова ба харидории роботҳои кафшергар инчунин таҷҳизоти муосири дигар ки тавассути об иқтидори то 12 сантиметр буридани оҳанро дорад ворид карда шудааст. технологияи навтарин кори бинокоронро чандин маротиба бештар суръат бахшидааст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ бо фаъолияти ин қитъаи сохтмонӣ ба мутахассисон дастур доданд ки пеш аз ҳама ба сифати корҳо таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шавад, зеро ин иншоот бояд садсолаҳо барои наслҳои оянда хизмат кунад. зимни боздид аз нерӯгоҳи барқии обии Роғун сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро ҳамчунин сарвазири кишвар муҳтарам Қоҳир Расулзода ва роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор ҳамроҳӣ намуданд.